мебинем дар навор ду ҷавони рус мебиянду гитараи шуморо гирифта дар замин зада шикаста ва шумо таҳдид мекунанд, ҳатто таҳдиди куштан ҳам кардан. ҳамҷо шида будем ки ду бачаак омадан гуфтан ки чӣ ба ту хоҳари моро дар чатрулетка пардохтӣ. Эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. ҳая хелеш мегуфтан буро гумша инҷа, бу бисёриш мегуфтан майли бихон. Мусор ҷамъ мекардем, ман ду лимчаи мусор дар дастам рафтистам, як амун газелда тоҷикон ман мекунам. И ту ҳамун гитарист нисти дар ҳамун чатрулетка? Тоҷикӣ ба гӯши мо расид ки шумо гӯё аз Русия депорт кардан. Як ёр дора ёрум, дилдор дора ёрум, дигар ғам намехӯрум, ғамхор дора ёрум. Пас аз ин мегӯянд ки ҳатто як духтари доғистониам шуморо ба суд дода буд. онҳое ки аз сафедшавии пӯст азият мекашанд, доруҳои ширкати мо барояшон хеле ҳам муфид аст. Пигменту таблеткаҳо ва мазҳо давои бемории шумо ҳастанд. барои табобати бемориҳои писариязу мазу собунҳо низ дорем. барои буғумдарду ревматизм бошад, доруҳои табобатӣ пешниҳод месозем. инчунин барои нараку доначаҳои рӯйро гум кардан ва ҷинҷи рӯйро бартараф сохтан аз доруҳои ширкати соҳсавдо истифода намоед. ای گمانم آرزوهایم به گوریستان نمیماند، دل پرغوص از غم سی نه غم بیریان نمیماند. ин макон толори мебели Sunlight ном дорад. дар инҷо қолидҳои хушдуғ ва пардаҳои рангоранг ки ҳусни хонаи шуморо зебоӣ мебахшанд ба фурӯш гузошта шудааст. мебел, диван, мизу курсиҳои хушсохт низ ҳамчунин пешкаши мизоҷон аст. бо нархи арзон метавонед харидорӣ намуда ҳусни хонаи худро боз ҳам ҷилотар намоед. Sunlight мададрасони шумост. ин буд садои дилнавозу гӯшнавози як тан тоҷики мо, оне ки роҳбари канали таҷиков. ҳамагон аллакай пай бурдед ки ӯ кист. Тоҷиддин ном дорад. ӯ хеле ҳам ҷавон аст, вале дар соҳаи ютуб, дар соҳаи шоу-бизнес аллакай маъруфу машҳур аст. азбаски мардуми муҳоҷир ӯро зиёд дӯст медоранд ва ҳар як чатрулеткае ки ӯ мекунад бесаброна интизорӣ мекашанд. мухлиси канали таҷиков ҳастанд. имрӯз моро фурсат даст дод ки ин бачаи тоҷикро ки як рӯз пас ба Русия сафар дорад дастгир ба қавле кунему ба ин толор оварда дар толори мебели Sunlight ки мебелҳои зебо дорад, арзон дорад, қолинҳои рангобаранг дорад, омада инҷо барнома кунем то ин ки ҳусни барномаи моро боз ҳам зебо гардонад. пеш аз ҳама ба барномаи Ситорарез хуш омадед. зинда бошӣ. аввало ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. бигем хато намекунем, барое ки бисёртар ғарибо тамошо мекунанд ва ба кулли касое ки ҳозир моро тамошо доранд ҳазор раҳмат барои тамошоотон, барои дастгириятон ва ҳамешагӣ дар бари мо ҳастед. акай Рустамҷон, чӣ хел шумо? саломатиётон хуб? Ташаккур, шумо насд? ҳазор раҳмат барои даъватон, бисёр миннатдор шудем. агар як рӯз дига дер мекардем шумо парвоз доштед ва барномаи мо дар самолёт мешавад. беҳтарин тамошобини мо мардуми муҳоҷир зиёд ҳастанд. аз ҳамин сабаб мо дархости эшонро ба инобат гирифта хостем бо шумо дар барномаи Ситорарез барнома пешниҳод созем. дар Тоҷикистон чанд муддат будед? фикр мекунам чандин солҳо дар Русия будед. бале росте аку хато накунам, агар 2013 ма Россия мерам, ҳамин охирон бор 3.5 сол истодум. да ҳамин охирон бор вақте ки як сол кор кардам, баъди ҳамин як сол уже дар ютуб ки камтар тамошобин шуд, ба ай кор биромадем, ай пишти ҳамин чӣ шудем. ҳамхи Россия фори чӣ вало намедонам, дигар омадан ҳамонҷа мондем. меҳри ватан ё ин ки нони гарми очаги дили шуморо ҳардам сӯи ватан намеовард? бале ана меҳри ватан, ҳамин бӯи нони тоҷикӣ очагӣ кашида овардагани намеомадем ба фикрам. омадем хай як ниму ду моҳ истодем, бо бурем сафар кунем насиб бошад. дигар аку ба фикрам рафта омада мегирем тез зур буда иҷа. ба фикрам духтарҳои рус анамун ақлу ҳуши шуморо бурданд ва шумо аку хай чиам неву намедонам. саволи нахустини мо ба Тоҷиддин чунин аст. Тоҷиддин дар як навори шумо ки тариқи тиктоку тариқи ютуб дида будем бисёр паҳн гашт ва хело ҳам сафи тамошобинонро зиёд гардонид. мебинем дар навор ду ҷавони рус мебиянду гитараи шуморо гирифта дар замин зада шикаста ва шумо таҳдид мекунанд, ҳатто таҳдиди куштан ҳам кардан. мехостам дар сари ин масъала ҳарф занем. рости дар ҳақиқат чизе ки ҳаст гуфтан дар кор мо ягон то ҳозир ягон бор ягон барнома нарафта будам.
дар комментария бисёриш менависанд ки эй кӣ буд вай чӣ ба моро гап назадӣ мо меомадем мехе мекардем мисол кӣ буд чӣ ба як бор нагуфтӣ чӣ ба омада гитараи туро беҳуда мешикананд. ҳамон ҳолатан метавонед нахӯред ки чӣ хеле буд шумо дар куҷо Бале. будед чӣ гуна шуд? дар таргоҳи сентр акумо сиёмкумон ҳамаш дар таргоҳи сентр мерафтем онҷо мешитем гитара зада уҷо одам бисёр будам тиктокеро меомаданд ё ки ҳамин мисол барномаи ютуб ҳама шабакаҳо буд ҳамонҷо шита будем ки ду бачаак омаданд гуфтанд ки чӣ ба ту хоҳари моро дар чатрулетка пардохтӣ. Ман гуфтам кӣ боша аввал гап занед чӣ ки ягон чӣ нагуфтам ҳамхел маро теда додану ман ғалб дидам гитараро мегиранд дар замин мешикананд ҳамхел барнома буд хай ба камтар як қоратам кардам рости ҳичи гуфта натонистам барое ки гунаҳгор ки будам Гитара аз байн рафт. хай як гитара рафт дига чӣ илоҷ. Баъд видеоро удалит кардед ё истод аст? мутаассифона ӯ видеое ки ваё хостанд мо удалит кардем барое ки нопурсида буд иҷозат надодам ба мо удалит кардем шаб Мушту лағат мушту бидуни сиёмка лағата буд? удалит карда нашуд ай танои ро гуфта ҳам сиёҳиё монд удалит карда. Роҳ ҳафтода нашавед. Зинда бошед. Пас аз ин мегӯянд ки ҳатто як духтари доғистониам шуморо ба суд дода буд. анаи рости доғистонӣ набуду духтараки тоҷик чӣ хел бигӯем падаруш тоҷик ё ки модаруш тоҷик буд хеле суҳбат кардем дар чатрулетка суруд хондем бо мо ба номи амина ном дошта чӣ ном дошта хондам ба номаш бисёр зур аҷоиб баъд ютубда партофтам намедонам чӣ хел сразу ӯ маро ёфтак атак мара нашнохта буд просто хост ки ман суруд бихонам барои ман тоҷикум ягон суруди тоҷикӣ бихонам баъд удалит ки гуфт рости ҳамчи тоҷик ман як ду бор ответ надодум сообщениёшда ана баъд ки угрожада гузашт яъне таҳдид кард ки ма суда метим тра истисо хеле айбайн гузашт ман тарсидам камкам як ду рӯз доступша маҳкам кардам видеора баъд дига ӯам хаб шуд ба ман видео роӣ кардам дига ҳечи нагуфтам гузашт рафт видеои хуб буд беҳтарин буд агар тамошо карда боши узри зиёд удалит карда наметавонам. Ҳоло ҳам ҳаст? бале ҳаст агар нафаҳмам ҳаст. Саволи дигар чунин аст. Таҷиков яке аз канали беҳтарини шумо аст ки фикр мекунам солҳои 2018-2019 тавлид ёфта буд ва сафи бо обуначиёнаш низ зиёд гашт махс бо ҳамин соҳае ки шумо пеш мебаред чатрулетка. Мегуфтед ки таги чанд нафар обуначӣ доред? ана соли 2019 буд 11 август ба фикрам хато накунам ман каналро сохтам акума так як бисёр канал доштам фақат байдои ҳар каса медузидам фақат дар рӯза ду бор маҳкам мекардам каналма гуфтам чӣ ба ки як бор канали худмона накшавем чизои худмона партоем баъд ҳамон хел акума дар ҳақиқат дувор кор мекардам дар ҳамчин бекор будам бегаҳё ҳамин хел видео мекардем мепартофтем камкам мепартофтем таги 3 моҳ ягон тамошобин набуд ин чиз мисол мардуми мо ки тамошо намекарду чин баъд карантин сар шуд агар хато накунам карантин сар шуд мардум ҳама дар хона бекор кори расира поли маҳкам карданд ҳама мардуми яки ҳамин видеои мо паҳн гашт агар хато накунам ҳамун чин ягон канал набуд ки ранги канали ман як рӯзда 25 000 ё ки 30 000 подписчик ҷамъ карда буд акҳози худам 205 000 подписчик дорам не ки уже дар муддати 2 солу 2.5 сол анақа ҳамун чин бисёр хуб буд 2019 2000 то 2020 ним хато накунам ба 2021 уже камтар уже оҳистатар шуд бисёр соли хуб буд Он замон манисата гирён буд фикр мекунам ки таги пул ҳам мондед. лимча кати ҷамъ мекардам лимчаҳои дуворникин кати пул мегирдам дар ёдам аст як чӣ беҳтарин буд дар ёдам ҳеҷ вақт намерам ман дворник кор мекардам То не баъд як сол кор кардам ба баромадам майкор як қиссаи зура ягон ҷода нақл накарда будам аку чин кам чӣ мегӯям популярни мегӯям чӣ мегӯям ҳамхел яду кас мешинохтаг ман мусор ҷамъ мекардем ман ду лимчаи мусор дар дастам рафтистам як ҳамун газелда тоҷикон ман мекунам ту ҳамун гитарист нисти дар ҳамун чатрулетка ман майли мегӯям дастам дар перчаткаи чиркинӣ мега сурат бигирем майли гуфтам либосҳои корим чӣ кати ҳамхел сурат гирифтем агар ҳама ако тамошо карда бошам ҳамун сурат дар партоед бисёр и дар кадом шаҳр буд? Москва ако корои мо ҳамаш Москвада буд бисёр рӯзои хуб буд бисёр рӯзои хуб тоҷиддин мегуфтед ки вақти замони шумо хурдсол будед баъдан наврас шудед мактабхон шудед ҳар як сол одам фикр мекунам ки орзу мекунад шумо кӯдак будед калон шавам чӣ мешавам мегуфтед? дар кӯдак будам ман дар хонаи биби месудам момам яъне мома мегӯямо ҳамин амаким якта гитара дошт аку чин ҳамин қабул ба фикрам дар назари ман ганда калон метавонам ман майда будам бисёр мехостам як бор ҳамин дубарасам намемондан ман ки вайрон мекунем гуфта бисёр орзу доштам ки як гитара бигирам яъне сарояндагиву ҳамин навозандагиро бисёр дӯст медоштам хато накунам агар ба орзуам расидам
вақте мактабхон шудед ҳамин орзу буд? ҳамин буд. Ягон барнома мешуд мактабда мерафтум ман иштирок мекунам, намемондам бо маҷбурӣ мерафтум ахе чиё. Оҳиста Яъне ки шавқ оҳиста доште? бале шавқ ҳамин корда. биёед гап дар бораи чархрулетка меравад. Саволи мо чунин аст: дар Тоҷикистон чархрулетка таи 3-4 соли охир бегона буд. Кам касон аҳамият медоданд, тамошо мекарданд. Мегӯянд ки ҳаминро шумо дар кишвари мо маъруф машҳур кардед. Ё хато мекунам? Не, дуруст аст. Ман бисёр дар ҳақиқат чизеро дӯст медорам ки ягон кас накардагӣ бошад. Бисёр мекунам, аввал мекунам ки ягон кас кардагӣ ҳамчиро ё не, баъд ман ҳамчиро такрор мекунам. Ҳамин ира ман рӯзҳо тамошо мекардам. Ҳастанд рӯзҳоне хеле битбокс мегӯянд, чӣ мегӯянд, хеле барнома доштанд. Не ки ман дар Тоҷикистон намедидам, мегуфтам барои чӣ нест. Аммо якум гитара кати набуд дар барномаи чархрулетка, просто суҳбат. Намехоҳед Тоҷикистон омадан, биёед мо ба шумо Тоҷикистон мисол ошои тоҷикиро нишон медиҳем ё шаҳрҳои Тоҷикистона. Баъд як рӯз дар гитара дар пешум як бародари тоҷик ҳалда буд: бача як байт бихон гӯш кунем. Баъд ҳам хеле ба гитара рафт барномаи мо. Ана ӯ чин набуд, ягон кас набуд дар чархрулетка. Ҳатто Фатидинам набуд? Фатидин агар хато накунам якум ман биромада будам, баъди ман хеле шуд. Баъд як 2-3 моҳ пас канали Ҷило буд, Ҷило ТВ. Баъд Ҳасанов чати буд, баъд Хусрав, баъд Сунатилло скрипка менавохтанд. 3 нафар ӯ мешитанд. ӯам хеле рафтанд, баъд Фатидин баъд ё биромад. Яъне ки аввалин бор маъруфу машҳур кардагӣ байни муҳоҷирову тоҷико шумо аст? Чархрулетка якум ман бировардагим. Саволи дигар чӣ? Дар YouTube да мисол якум ман биромада будам, чин ҳеч ки набуд, баъд биромадам. имрӯз мебинам сафи обуначиҳои Фатидинам зиёд аст, аз шумо ҳам зиёд аст. Агар байни шумо ба қавле шарт гузоранд ки ҳар ду бишинеду мисле ки реперисто батл мезананд, ҳамон хел пешниҳод созанд, шумо отказ мекунед? Рости ман наи мубориза меганам батл ба тоҷики чӣ мегӯянд, ҳамин чизҳоро ман дӯст намедорам. Як вақт мо дар Фатидин кати мо бисёр ҳамсӯҳбат 24 соат, баки 24 соат не, кам кам гап мезанем бо барнома, мисол эфир, прямой эфирро мекунем. Як вақт дар Инстаграм ами гитара кати ӯ ягон суруд мехонам, ман ягон суруд кам кам чахчах карда будем. Касе видео када ду блогер ҷанг шиданд барои чархрулетка навистан, хеле партофта буданд. Ман гуфтам метарса одам як прямой эфир карданда ё номи як каса гирифтанда дар ҳамин интернет, баъд дара мегӯянд дар авраз шуд ё ҷанг шуд. А так мо кати ҳамашон ҳамсӯҳбатем, кати Фатидинам, кати Хусравам, кати ҳама мисол Ҳасанов наву ҳамашон кати ҳамсӯҳбатем. Бисёр дӯстем, хато намекунем, ман мисол дӯсти наздикем. Ягон байни мо ягон ҷангам набуд, ин намешавад ба фикри ман. Чархрулеткае ки аз дигарош дида ба қавле популяр шуд дар кишвари мо кадом аст? Мардуми тоҷик хуб қабул карданд? Чархрулетка рости якум видеои ман ҳамин либосҳои стройка. Таҷик из стройки вот удивил русских девушек. Вот ҳама хеле буд. Қариб 1 миллион просмотр дора, бисёр хуб шуд. Метавонед замзама кунед? Ам байдан? Байд ам байдаш мисол суруди чӣ буд? Я встретил девушку гуфта хонда будам, майдаш. Мехонам шавзеб. Ҳамин чено ҳамин сурудоро бисёртар хоҳиш мекунам. Кам 4 мисра тоҷикӣ буда, 4 мисра русӣ барои вай хоҳиш мекунам. Дидам ҷамоле абру ҳилоле дар зери чашмаш пинмонда холе ақламра бурдай холиси ёш дилбора кардай теғи нигоҳаш ақламра бурдай холиси ёш дилбора кардай теғи нигоҳаш. Я встретил девушку полумесяц самро на щёчке родинки, а в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Хел буд, камтар русию, камтар тоҷикӣ буд. Барои ҳамин бисёртар хоҳиш мекардам ки ягон сурудои ҳам хеле бисёр сурудо буд. Аку мо камтар ҳамин 4 мисраиша мехондем, аку барое ки мегуфтем ҳама бародаро учинаҳом хеле мардум бисёр мехост ки дар ҳамин барнома иштирок кунанд. ба худо бисёриёшо наметонистем монда. Видео 40 минут 50 минут мешуд. Мегуфтам узри зиёд, аммо мебуриду кам ки ягон тажзиқ нашаванд. Ҳаракат мекардам ки
ҳама бародаро хоҳиш кунанд. صدای خوب نیز دارید. من سلام فکر باشید. میکنم که در مسکو وقتی شما در ترگاه سنتر همین سرود رو میخونید مردم روس چی نظر دارن؟ چه خیلی نگاه میکنن؟ حلاوت میبرن؟ бисёри вақт ба гитара вақте месӣ худшон мебиянд мегӯянд метавонӣ ягон суруд бихонӣ. ба ман мегӯям акман 4 суруд медонам. Мегӯям як суруд мехонам ҳам тоҷикӣ дора. Ана бо ман гапое ки тоҷикӣ гуфтем ба перевод мекунам. Мегӯям агар не ягон иш дига чия, иш дига чия. Ҳамон хондан мегӯям ман қабул мекунам. Бечора намедонам тоҷикиро. Мегӯям ҳамон чия. гӯш мекунам мегӯям беҳтарин ак. Хай қабул мекунам. баъд не бисёр мегӯям садои хуб. Ай Тоҷикистонам ҳаст, ай хечиҳо мегӯям ман фахр мекунем. Як бародари тоҷик мебинем камтар ҳаракат дора. фахр мекунем ки тоҷикем. توجیکی به گوش ما رسید که شما گوی روسیه دیپورت کردن و شما با چی جرم چه گناهی مقصد به تاجیکستان آمدید راست؟ Не, ягон гуноҳ накардем, ака депорт накардем. Росия пага худо хоҳад насиб кардагӣ боша бо сафар ба Русия аст. Мехоҳем коромона бо давом диҳем. Ана не депорт нестем. Сида ҳамин Тоҷикистон просто ба тона ёд кардем, очаамшона ёд кардем, омадем хабар гирифтем, я бо мерем. سرتون جفت نکردن؟ Кардан ҷуфт. الک اویلا داره؟ Бале. همراه ینگه در روسیه زندگی میکنه؟ Не, омадам дар ин ҷо тӯй кардам, ака баъд мерам. یعنی یک کنی ماهی که شما در همینجا الک توی شده؟ Бале, хафа ما дар از که ماندیم تماشا بینید عزیز идов الک хайрот мекунам. بهترین بکنیم مبارک شود Саломат خوشبختی бошед خوانده азизам. باری دل شکسته شده؟ ممکن شده باشم. یکی میچیره گفتن نمیتونم. برای چی؟ او دلشکسته و ای سببی چی بگم کمتر همه عشق و عاشقی آدم کمتر میشکنه همه چی دلشکسته شده ما تک یعنی شما در عشق ناکام شده؟ خطا نکنیم مگه وقتی دل دادهتون رو از دست دادید فکر میکنم که سرودها زیادتر زمزمه میشدن انا یکون بعد- سرودی دارید که مخصوص به همون بخشیده شده باشه بله. میتوانید سر روی این سرود اکو در یوتیوب هم کمتر پاپولار نشد بگن خطا نمیکنیم سرود ای خودم نیست اینه که کم جوشه ای خودم کردگیم مرحبا. تکست های خودم نمیچینم گله کی خار داره دلبر نمیگیرم اورا کی یار داره دلبر تگی خانش نشست تنها کرده این دل به خبر از دلش دلدار داره دلبر تگی خانش نشست تنها کرده این دل به خبر از دلش دلدار داره دلبر یک یار داره یارم دلدار داره یارم دیگر غم نمیخورم غمخوار داره یارم یک یار داره یارم دلدار داره یارم دیگر غم نمیخورم غمخوار داره یارم دیگر غم نمیخورم غمخوار داره یارم هم خیلی از این برمیاد که یگان نفری نیست که در دنیا عاشق نشده باشه بله با فکر ما همه عاشق میشه اکو بعد عاشقی نه تنها در یعنی با دختر دل دادن است عاشقی بسیار چی میشود ما تنها از همین چی مثال کم ترک دل شکسته شدیم تا همه چی عجوبی و همه چی بهترین در سگمنت یوتیوب نه هر موضوع رو مردم مقصد که با خود قبول میکنن شما که ساحه یوتیوب و مقصد ساحه بلاگری رو خوبتر درک میکنید در کدام موضوع میتونید که مردم رو به خود جلب سازید وطن، عاشقی یا اینکه مادر یا که غریبی کدامش تماشابینش زیاد هستن کدام موضوع میدونی ما چی میگم راستی اکو ما در سایه یوتیوب خیلی شده هستم بسیار چرا اهمیت میتونم مردمی تاجیک چیزی را دوست میداره که نو باشه اگر هم ما مثال امروز گیتار بزنم پگاه با گیتار باید دیگهش با گیتار بزنه این چیز ممکن تماشابینش کمتر میشه اگر ما گیتار بزنم نکیم یگون خیلی دیگه بزنم شه مثال برم در بیرون ما خیلی که چترولیت کرده خیلی شدم آدم که بسیارتر شد با بیرون برآمدم راستی همین ایده را ما یکم کرده بودم برآمدم پیش آدمو میرفتم میگفتم نخطیتی پیسنو پسلوشا تاجیکسکوی میگفتم با کم کم اکسنت کردی خیلیش میگفتن برو گوش اینجا برو بسیارش میگفتن مایل گفتم نخوندم اما خیلی همین چیزا را مثال خویی که چیزی خوبتر چیزی نو که میگن هم خیلی با واسه مردمی خمون در راستی یک سال مینویسی یک سرود با عذاب یک آدم یک ساعت مینویسه او چیز میگذره او یک سال تو میمونه بعد دلی آدم هم دلی میمونه. آدم کمتر میمونه برای میخوای یک ساعت بنویسی تمام برابر مردم رفتن دوستانی عزیز از بس که وقتی توجیدین کم است و او زیاد میخواهد که تیاری بیند و به روسیه پرواز کند ما وقتش رو نمیگیریم و با همین برنامه رو حسنی انجام میبخشیم
ба тамошобини мо ки муҳоҷирон ҳастанд, мардуми тоҷик ҳастанд ки шуморо ҷавонон бештар дӯст медоранд, як назар карда чӣ таманниё доред? зинда бошед як бори дигар дӯстони азиз ки то охири видеоро тамошо кардед ва яъне то охири видео ҳамроҳи мо будед. ғарибо зиқ нашед, ма гитарама гирифта омадестам аҷоибо мешинем сурудхонӣ мекунем. ҳамеша сарбаланд бошед, дуогӯ ҳастем ки тезтар ба ватан баргардеду дар бари падару модари худ бошед. зинда бошед, ҳамеша сарбаланд бошед, хориву зорива набинед. агар мухлиси чунин санъаткорони дар ҳақиқат асил ҳастед ва зиёд ҳунари фавқулода доранду метавонанд дар байни ҷомеа аллакай маъруфу машҳур гарданд, мухлисашон ҳастед, пас метавонед пешниҳод созед. мо дар наздиктарин фурсат хоҳиши дили шуморо ба назар гирифта дар барномаи История Рез меҳмон мекунем ва ҳам фароғати шуморо шод месозем ва ҳам хотири шуморо. Инак ин буд барномаи История Рез. Тансиҳату хотирҷамъ бошед. саломат бошед, дар амони худо бошед. хайр.